Дурангшид. Дурангшид. О дар номи дигар кас набошад. Ду каси дигарро роҳӣ кунем. Ду каси дигарро пеши ман роҳӣ кун. Офарин, ана михел, ана михел. Та биёя. О, номо. Абдулвоҷиб айкҷо. Ай Файзобод, Абдулвоҷиб паҳлавон аз Файзобод. Айкҷо. Билолиддин паҳлавон аз шаҳри Ҳисор, солими ҳардушон. Як курпаи рӯй, як кӯзаи шишагӣ, як кӯзаи шишагӣ, як куртаи мардона болошда, як куртаи мардона болошда. Роҳӣ кун, чона биёр. Солим. Ғалаба кардӣ? Чӣ буд? Як кӯзаи шишагӣ, як Ёвонӣ бо ғалаба кард. Ёвониро як кор кина биғалтоне. Мардуми Файзобод дағдағатона то Ёвона мебаранд аки.